сурати сарояндаи тоҷикро дар маркази Нью-Йорк дар панели калон гузоштанд. Манижа аслаш тоҷик аст, аммо худ тоҷик буданашро кам мегӯяд. бархе аз корбарони фаъоли шабакаи иҷтимоӣ ин рафтори манижаро ба фарҳанги тоҷикӣ ва исломӣ хос намедонанд. завқибек саидаминӣ яке аз корбарони фаъоли шабакаи иҷтимоӣ ва журналист ба он назар аст ки манижа набояд синаашро ба намоиш мегузошт. вале вақте даъвои тоҷикӣ мекана, номи тоҷикӣ дора, бобош тоҷик аст, синаша лич мекана, ман намедонам ки ин чӣ боиси ифтихор аст. Ин боиси шармандагӣ аст, ин боиси ифтихор ҳам нест. аммо Одил Нозир яке аз рӯзноманигорони шинохта ва фаъоли шабакаи иҷтимоӣ ба он назар аст ки манижа озод аст. манижа Сангин як сарояндаи мустақил, як инсони озод, як сарояндае ҳаст ки вай чизе хоҳад мепӯшад. ина ягон касе мо ҳукм ҳам карда наметавонем, ина ягон мо мавриди бас кашиданам кори ахмақона аст. зимнан дар васоити ахбори оммаи хориҷӣ манижаро ҳамчун сарояндаи рус меҳисобанд. манижа баъди сурудани занҳои рус машҳур шуда буд.